Салом алейкум бародаро. Касе да канал дар кораи 1000 подписчик то 4000. Ба монетизация, бе монетизация любой намуд. Касе дар монетизация подават кардаги шаги дуюма YouTube қабул накардай муроҷиат кунем, мо солш мекунем. Касе да соатҳои YouTube дар кораи саати YouTube-аш намераса барои подача монетизация, номерои телефон дар болои экран муроҷиат кунед. 1 соаташ 3 рубл. салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Чхеле ки абубои фирӯз гап задан ки дар канали мо каналҳои фурӯшӣ ҳастай. И гап рост бародаро, мо каналҳои фурӯшӣ дорем. Ай 1000 боло сар мешавад каналҳои мо. Кадомеда просто 1000 ва сабшисваш кушода эфири кушода дар корай ҳастай каналорам. Кадомеда канали монетизациядор дар корай, канале ки сум кор кардесай, и хелишам дорем. Каналҳои мо ай 6000 сар меша нархош бе монетизация ва каналҳои монетизациядор ай 20000 сар мешавад. Ва ногуфта намонад кадомеда дар каналотон соати YouTube дар корай, соати YouTube ам дорем. Я соати мо 3 рублиай ва шахсоне ки монетизация равон кардин шаги дуюмтон админит шидай, шаги дуюми шуморо мо рост мекунем. Рақамое ки дар рӯи экран дидестен, ҳамин рақамота занг бизанед ва мо бо шумо дар алоқа мебуроем ва суҳбат мекунем, муомила мекунем ва кори шуморо буд мекунем. аз ҳаматон хоҳиш дар ин канал подписатсия кунед, лайк монед ва фикротон дар комментария бинависед. занги телефони ҳама шуморо жда дорем. чхеле ки гуфтум, каналҳои фурӯшӣ, соати YouTube, монетизация, баъд як чиз дига мондай. ҳамин налогови меган ку регистратсия барои YouTube нагира пулотона чанд поизша. ҳамин налогам пур мекунем метемтон. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. То видеои оянда.